салом ба кулли ҳаводорони футбол ва обуначиёни канали Муҳаммад Гаиров. Имрӯз рӯй меорем ба хабарҳои асосии ҷаҳони футбол ва ҳамзамон натиҷаҳои ғайричашмдошти бозиҳои охир. Дар даври ҳаштуми бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 мунтахаби Колумбия ғалабаи худро муқобили Аргентина ба қайд гирифт. Натиҷа 2-1 вале ҳардуи ҷониб бозии муҷаллои худро ба намоиш гузоштанд. ҳисоби дидорро аллакай дар дақиқаи 25 Ерсон Москер боз намуд. Аз ҳайати қаҳрамони ҷаҳон бошад, дар оғози қисми дуюм Николас Гонсалес ҳисобро баробар намуд. Интрига ба бозӣ баргашт, вале Хамис Родригес нуқтаи охиронро аз зарбаи пеналти гузошту ин гол ҳалкунанда дар рақобат шуд. ғалабаи мазкур Колумбияро ба зинаи дуюми ҷадвал баровард. Аргентина бошад новобаста ба бохт бо 18 хол садрнишини ҷадвал боқӣ мемонад. хабарҳои ҷолибтар дар давоми навор манзуратон мешавад. ҳатман тугмачаи обунашданро зер карда моро то охир ҳамроҳ бошед. дӯстон, тамошои бозиҳои варзиширо ҳамчунин футболро шумо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати Yakix ҷолибтар гардонед. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. силкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. таъини Маурисио Почеттино ҳамчун сармураббии мунтахаби Амрико боби нави таърихи футболи Амрикоро оғоз мекунад. мутахассиси аргентинӣ ки бо муваффақиятҳои худ дар сатҳи даставӣ маъруф аст, акнун шогирдони навашро ба ҷоми ҷаҳон дар соли 2026 омода мекунад. мавсими гузаштаро ин мутахассис дар Челси гузаронид. бо роҳбарии Почеттино Челси дар Премер-лигаи Англия ҷои шашумро ишғол кард ва ба Лигаи Конференсия баромад. дар моҳи май бошад Почеттино дастаи шаҳри Лондонро тарк кард. ивази курсии мураббӣ баъди аз кор озод шудани Грег Берхалтер сурат гирифт ки Амрико натавонист марҳилаи гурӯҳии ҷоми Амрикоро пасисар кунад. ин таҷрибаи номуваффақ боиси тағйироти ҷиддӣ дар муносибат ба раванди омӯзиш ва стратегияи рушди даста гардид. Маурисио Почеттино ки фаъолияташ бо кори муваффақона бо истеъдодҳои ҷавон ва сохтани дастҳое ки метавонад дар сатҳи олӣ мубориза баранд, ҳамчун номзади мувофиқ барои иҷрои ин вазифа ба шумор мерафт. дар арафаи ҷоми ҷаҳон 2026 ки дар ватани амрикоиҳо баргузор мешавад, интизориҳои даста махсусан зиёд аст. кори Почеттино душвор вале шавқовар мешавад. ин таъинот метавонад дар рушди футбол дар Амрико калидӣ бошад. ҳамин тариқ омадани Почеттино ба мунтахаби Амрико на танҳо иваз кардани сармураббӣ, балки оғози давраи нав дар футболи Амрико, даврони пур аз умед ва интизориҳо мешавад. дар ҷони футбол ҳамеша тағйиротҳо рух медиҳанд ва ҳар як даста кӯшиш мекунад ки мавқеи худро бо ҷалби беҳтарин истеъдодҳо мустаҳкам кунад. Реал Мадрид ҳамчун бошгоҳи таърихӣ бой дошта ҳамеша дар ҷустуҷӯи ситораҳои нав аст. ин дафъа диққати дастаи шоҳона ба Уильям Салиба равона шудааст. Салиба ки 23 сол дорад, аллакай бозингари калидии дифоии Арсенал шудааст. таҳти роҳбарии Микел Артета ин муҳофизатгар ба дастаи лондонӣ кӯмак кард ки мавқеи худро дар футболи Англия мустаҳкам кунад. муваффақиятҳои Салиба беэътибор намонданд ва ҳоло Реал Мадрид мехоҳад ки ӯро барои тақвияти хатти дифои худ тобистони соли 2025 харидорӣ кунад. Реал намояндагони худро ба бозии Арсенал муқобили Астон Вилла равон кардааст ки дар он Салиба бори дигар сатҳи баланди худро нишон дод ва ба дастаи худ кӯмак кард ки бозиро бидуни гол сар додан бо ҳисоби 2-0 ғалаба кунанд. бо вуҷуди ин музокирот дар бораи трансфер метавонад мушкил бошад, зеро шартномаи Салиба бо Арсенал то соли 2027 амал мекунад ва туфангчиён эҳтимолан намехоҳанд ки бо бозингари чунин арзишманд ҷудо шаванд. ин барои Реал озмоиш хоҳад буд ки бояд маблағи бештарро пешниҳод кунад то Арсенал ва худи бозингарро ба гузариш розӣ кунонанд. Муҳаммад Салоҳ, ситораи Ливерпул ва яке аз беҳтарин ҳамлагарони ҷаҳон, метавонад ба зудӣ дастаи худро иваз кунад. тибқи иттилои Эл Национал, пас аз мавсими 2024-2025 Салоҳ метавонад дар яке аз дастаҳои бузурги Аврупо фаъолияташро идома диҳад. бошгоҳи бузурге чун ПСЖ ва Ювентус ба ин бозингари мисрӣ таваҷҷӯҳ доранд. ПСЖ Муҳаммад Салоҳро кандидати идеалӣ барои тақвияти хатти ҳамлаи худ мебинад. клуби парижӣ ҳамеша мехоҳад бо ҳайати ситораҳо бозӣ кунад ва омадани чунин ҳамлагари мисли Салоҳ ҳатман ба ҳамлаҳои онҳо тезӣ мебахшад. аз тарафи дигар, Ювентус ки мехоҳад дар футболи Италия ва Аврупо ба қуллаҳои баланд баргардад, дар Салоҳ на танҳо бозингари таҷрибадор, балки лидерро мебинад ки метавонад турнирҳоро ба дастовардҳои нав роҳнамоӣ кунад. дар Ливерпул Салоҳ мероси назаррас гузошт. мавсими навро низ дар сатҳи баланд шурӯъ кард ва дар 3 бозӣ 3 голу 3 ассист ба қайд гирифт. арзиши бозории Салоҳро Трансфермаркт
55 миллион нишон медиҳад. Пас тобистони оянда метавонад барои ӯ марҳилаи нави дар корнома бошад ва тамошои ин раванд барои ҳар як мухлиси футбол ҷолиб хоҳад буд. Ба ҳамин тамом дӯстон, умедворам эҷодкории ман ба шумо писанд ва бо лайку комент навори мазкурро дастгирӣ хоҳед кард. Бо шумо будам чун ҳар вақта ман Муҳаммад Гаюров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.